Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу танзият ҳастед. Ман имрӯз хостам ба шумо вайро нишон диҳам магазини ткань, яъне материалҳоро мехоҳам ба шумо вай кунам нишон диҳам. Кадоме ки мисол хоҳишманда ҳамин хел саволҳо ба ман омад ки шумо худатон материал дар мо шаҳратон ҳаст ки мисол мо заказ кунем, духтароӣ кунед. Ман гуфтам ки ҳа ҳаста, дар центри мо ҷои ткану ҳастай, ба пленай ҳамашон бо ҳастай, мисол ягон резинка бошад, ҳозир рафта ҳамаша ба шумо нишон медиҳам. баъд шумо фикри худатонро кунед, вибри худатонро ҳам кунед, баъд ман ба шумо ответ медиҳам. мо иҷо омадестем, акнун ҳозир медароем, баъд ҳамаи материалро ба шумо нишон медиҳам ки аз чанд сума то чанд сума дорад. ин магазин намахел шолквиам дорад, бо ягон хеле шарф дорад, ягон хеле блестящий пулакча дорад материалошон, кирпичиной, ҳама чӣ дорад дар ин магазин. Мошинаи фурӯшиам ҳастай, мошина швейни, дайни манекенҳо, либосҳои тухташудаашонро твай кардагиам, мондагиан, айҷа бошад русский платья. хай шумо тамошо кунед ҳамашро.
духтарой нама ваяма гирифтам материалома бинед. Паплинакоя инаш кабут аст. Вирусови дорад дарунаш. Азирбод туюмашро нишон медиҳам. Ина духтарой инаш туюмаш. О паплини вирусовиш 3 метира буд. Инаш 4 метирай. Инаша барои модараш хостак. 4 метр. Метр паплин аст. Материалаш хушрӯй да. Мягкека. Ина духтаро паплини сеимуш беҳад калонай 5 метрай. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯй аст. Ба худам вообще маъқул шуда мехостам ки бигирам ай ҳаминҷа Аллоҳ каратига рафтам мегирам. Бинед чӣ хел калони иш 5 метрай. 5 метр яъне ки хост ба духтарчашам кунаду 2 та духтарчаш кати кунаду ба худаш кунад ҳамин паплиноя. баъд ҳамин хел касе ки мисол хоҳиши ҳамин заказ кардан дошта бошад марҳамат набо барои одамои хоҳишманд рангем клиенте ки хоста ки отдельно паплиноя ма сурат гирифта роиш кунам вибр куна худаш ҳамахе сураташа ба ма да партояд ҳамахе вибр мекунем метимша мехарида метимша доставкаш да ман якбора дуромадам доставкашам дидам доставкаш 100 килограмм ҳисоб мекарда иҷода 3 материал бромадак 3 материала общий 400 рубл гуфтак. Короче 400 рубл ки бошад значит гуфт то хонаша рой мекунин ё ин ки то почташона. Ман гуфтам ки не то почта. А если кар то хона бошад то хона 400 рублай гуфт. То хона 700 рублай гуфт то почташон 400 рубл. Хайна духтаро ман видео имрӯзаро ба охир мерасонам. Худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. Як бори дигар худоҳафиз мекунам бо шумо. Хай бинед духтаро материалои хушрӯ метраш 420 рубли. Боз бо мисол ягон савол мешавад. Ман якбора метирошам гӯям. Метраш яхел ба фикрам инаш 480 рубл буд ё ин ки дигарияш 420 рубл дошт мо 400. Короче мо 500 рубл материал нагирифтем да. Ҳамаш ҳамихе 420, 460, 480. Бинед чӣ хел хушрӯй карда да 480 рубл ва 420 рубл материал. Паплин за метр мегӯянд ки